برآمدم как всегда دیر کردم акма кайдам сари вақт рафта будем ки бо ирӯз сари вақт бихезим ай хона биромам қасдарак сакадам ки тез биром барвақтар ирӯз айчанд ҷо харид мекунам битогинам хе дер биромадам бо интернет хушкор ами инстаграм хушкор накадесай VPN қати биромадагим всё равно нормально кор накадесай уже гизала шудам ман қати минаи аробачаак ма гирифтам барои дуруни бозор тахминаки такси қати бира гуфтум охе ҷо ба дасти холӣ мерам зачем мне такси ана дуруни бозорда ман ай чанд ҷо ки харид мекунам дар чанд ҷо местам аробачамата удобни айда чизои харидагима ай чанд ҷо камками харид мекунам дар дуруни и мегирам и ҷамъ меша маҳкам меша ҳуй меша чиқа удобни айда и барои ами бозор равак мона ва қатим гирифтамша дар дуруни бозор чи ҳастай аробакашҳо ҳастанд неки мақсад ӯ аробакашҳоро полни харидота мекунӣ яҷо ҷамъ мекунӣ ва файрод мекуниша мегира ба карбора масалан мебара ай хешто бувай думдуми ту дар ҳамун бозор бу гардаки ту инҷа будрой уҷа будрой аиҷа харид кунӣ уҷа харид кунӣ мисоли гапу хелида ба ҳамун пули бор тамагарам ҳамун дабити харид накунӣ дига қимати заҳр мегиранд барои ҳамин мада ҳами удобнияй баъд ҳам мисоли гап айчанд ҷо ки харид мекунӣ ҳар як точкада мести ба ҳазур нигоҳ мекунӣ мисоли гап тахмина қати видеозвонок дар нишон мекунӣ нарх навоша качестваша ҳамаша ба ҳазур мебинӣ а вақте ки аробачи қатитай аробакаш ту тари ба ҳазур вай намекунӣ я одам думдумуд рафтесай бо медонӣ ки вай ҳар дақиқа пулиш бисёр шудесай салида ба роҳат выбр карда намекунӣ аробачаи худат ки ҳастай ба ҳазур выбрта мекунӣ аробачаак да мезанӣ машука омад машука қатидам ози аввал то метрора ина аробачаам қати омадам бозор аввал медром кофе мегирам аробачаам ҳамҷа монум медром кофе мегирам янаму гӯшнаем ки ҳичи нахӯрдам ай хона биромадам ваяй бози капучино бигирам дар бараш симитрак мегирам ёки поҷа ёки сими қати капучино мезанам аи бозор ман ядичи танки мекунам ози баъд яши мерам капучинош арзон стаканчикаш майда чай şey fiyatı neydi abi? 35 35 lira 35 lira 17 сомон хидмон меша где-то хали 17 сомон может 16 ним сомон ам хали мешава teşekkür ederim ana şey kapak alabilir miyim? Ne ki mayda çay akay maksat abi cappuccino дами обычный дигаҷо кафео мегирӣ 100 лира ҳайда иҷа 35 лира хай ваё калонан но фақат ми размершон фарқ мекунам в основном всё то же самое как бы буям ҷам ки махқулайма просто ана инҷа лимчаи ваёшон кофеошон тешаккур эдерем ана лимчаи кофеошон мақсад мегира вай мекунам кофеями хокаки карда метиянда ҳамон кофеяма тайёр шуд оз мерам дар барф ясмича мегирам и всё эдаҷа